Аз шеърҳои рӯз, аз шеърҳои рӯз. Давлатсафар дар ҳошияи ҷашни бостонии Тиргон. Зи аҷдод гӯяд ба мо Тиргон, гиромӣ бидоред оби равон. Агар хок тан шуд, бувад ҷонаш об, ки бе ҳарду бошад ҷаҳоне хароб. Зи тире ки Ораш муайян намуд, хати Тиргонро макону ҳудуд. Аз он рӯз рӯзӣ биомад ба даст, зи дарёи умед моҳӣ ба шаст. Зи ҳар қатра об аст рангин камон, ҷилобахш гардад зи хуршед он. Мабодо агар ки расад хушк сол, зи ҳар қатра борон кушоянд фол. Расад реза реза ба рӯи замин, зи афлок борони ҷонофарин. Мурувват зи хоку зи обу ҳаво, зи ҳар дони гандум барорад нидо. Зи тоҷик дорад нишон Тиргон, наёрист бегона даъво барон. Зи Наврӯз дорем ангуштарин, ба он меҳргону сада чун нигин. Хати роҳи обу хати Тиргон бувад ҳарфи қисмат ба ному нишон. Аз шеърҳои рӯз, аз шеърҳои рӯз.